Саразм ёдгории нодири таърих. ин айвонҳои бузург таваҷҷӯҳи ҳар нафареро ки аз ҷониби Самарқанд ба Панҷакент ворид мешавад ҷалб мекунад. ин ҷо Саразм аст ки бо бозёфтҳои беназири худ мавриди таваҷҷӯҳи машҳуртарин марказҳои бостоншиносии ҷаҳонӣ қарор гирифтааст. он дар сарҳади паҳно ва кӯҳсори водии Зарафшон, 15 километри ғарби Панҷакент ва 45 километри шарқи Самарқанд ҷойгир мебошад. Саразм бо вуҷуди доштани таърихи хеле бою қадима имрӯз ҷойгоҳи гардишгарони дохил ва хориҷи кишвар гаштааст. ба ин шаҳри бостониву қадима ҳазорон нафар ташриф меоранд ва ҳазорон нафар барои тамошояш меоянд ва воқеан ҳам ин бозёфти нодири таърихӣ Тоҷикистонро шӯҳратдиёр кардаву ҳатто дар рӯйхати мероси бои фарҳангии ЮНЕСКО ҷойгоҳи худро дорад. воқеан ҳам Саразм сарчашмае ҳаст, нодир ва маконе ҳаст барои дидани гардишгарон. соли 1976 сокини деҳаи Авазалии шаҳри Панҷакент, иштирокчии ҷанги бузурги ватанӣ Ашуралӣ Тайлонов духтарчаи 8-солашро ба маркази шаҳр барои тамошо ба осорхона мебарад. дар осорхонаи ба номи рӯдакӣ падар ҳамроҳи духтараш нигораҳоро тамошо намуда, пас аз дидани нусхаи гаҷии табарчаи биринҷӣ аз деҳаи ёрӣ ёфтшуда изҳор медорад ки ҳангоми хонасозӣ ӯ низ чунин асбобро ёфтааст ва агар лозим донанд онро ба осорхона тӯҳфа хоҳад кард. сипас бостоншинос Абдуллоҷон Исоқов барои овардани табарча ба хонаи Авазалӣ Тайлонов меравад. ба ҳамин тариқ моҳи сентябри соли 1976 қадимтарин шаҳраки суғдиён Саразмро кашф мекунад. шурӯъ аз кашфи Саразми Бостон Абдуллоҷон Исоқов то бостоншиносони имрӯзаи дар ин ёдгорӣ машғули кор буда Абдурауф Разоқову Саидмурод Бобомуллоев оид ба пайдо намудани ин шаҳраки қадимаи аҷдоди халқи тоҷик суғдиён бо ҳамин мазмун суханро оғоз мекунанд. воқеан як табарчаи ҳангоми хонасозӣ пайдо кардаи Тайлонов ва супоридани он ба бостоншиноси шаҳир марҳум Абдуллоҷон Исоқов на танҳо дар китоби илми бостоншиносии Тоҷикистон, балки дар бостоншиносии минтақа ва ҷаҳон саҳифаи наверо боз кард. зеро маҳз баъди он ковишҳои бостоншиносӣ дар Саразм оғоз ёфт ки дар он вақт ҳамчун замини кишт аз ҷониби аҳолии маҳаллӣ истифода мешуд. то ин замон шаҳраки зери хокмондаи Саразм ҳеҷ нишоне надошт. Абдуллоҷон Исоқов дар китобаш Саразм ёдоварӣ намудааст ки пеш аз оғози ҳафриёд бо Усмонҷон Эшонқулов ва Ашуралӣ Тайлонов майдони ёдгориро бо қадам ҳисоб карда аз нишонаҳои асосии сафолпораву қабатҳои замин масоҳати онро 100 гектар тахмин кардаанд. моро зарур аст ки ёдгориҳои таърихии худро ҳифз кунем, обод гардонем ва ба онҳо ҳамчун ҷузъи таркибии сарнавишти миллати кӯҳанбунёдамон муносибат намоем. ин қарзи мо дар назди таърих ва наслҳои оянда мебошад. эмомалӣ раҳмон. Абдурауф Разоқов ки умрашро дар ковишҳои бостоншиносии Саразм сипарӣ намудааст, пиромуни ин кӯҳандиёр бо таваҷҷӯҳи вежа сухан мегӯяд. мафсуф бо ишораи даст берун аз ҳудуди панҷарабандишудаи ёдгориро нишон дода мегӯяд ки масоҳати Саразм дар аҳди бунёдаш эҳтимоли фаротари 100 гектарро ба таркиб дошт. пас аз соҳиб истиқлол гардидани Тоҷикистон 21 сентябри соли 2000 бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ёдгории 5500-солаи Саразми Бостон ҳамчун маркази ташаккулёбӣ, маданияти кишоварзӣ, ҳунармандӣ ва шаҳрсозии тоҷикон мамнӯгоҳи таърихи бостоншиносӣ эълон гардид. Саразмони Бостон дар замони хеш тавонистанд ки бо сарватҳои табиии фаровони Зарафшон,
сабаб гашт ба баромадгоҳҳои тилло, нуқра, қурғошин, вириҷӣ, қалъагӣ ки ҳанӯз 5,500 сол пеш қабилаҳои ҳамҷавор аз самтҳои ҷануб ёдгориҳои ҳисор, теппаи ҳисори Эрон, Шуш ва ёдгориҳои зиёди ҳамҷавор аз Афғонистон, Талукану Мундиғок, аз соҳилҳои баҳри ҷанубии Сибир, мадади авванесифҳо, мадади Калтаманор, аз соҳилҳои баҳри Хазар рӯ ба ин саразми бостонӣ биёранд, инҷо биёянд ва ҳамин тавр сараз дар айёми хеш ба як маркази омезишёбӣ ва ташаккулёбӣ якчанд ахволҳои ҳиндуаврупоӣ табдил ёфт. бо амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон масоҳати ёдгории мазкур муайян гардид. маълум шуд ки феълан майдони ёдгорӣ 47 гектарро ба таркиб дорад. аз ин ҳудуд 17 гектари он пурра ба омӯзишҳои бостоншиносӣ тааллуқ доштааст. 30 гектари дигар ҳудуди муҳофизатӣ мебошад ки бо қарори ҳукумат дар он сохтмони иншоот мамнӯъ мебошад. 17 гектари ёдгорӣ панҷарабандӣ ва 5 мавзеаш болопӯш шуда. сохтани чанд болопӯши дигар то ҷашни 5,500 солаги саразм дар назар аст. то пайдо шудани табарча қисми зиёди ёдгорӣ ҳамчун заминҳои кишт ва назди ҳавлигӣ аз ҷониби мардуми маҳаллӣ истифода мешуд. яке аз шуғли асосии сокинони саразминони Бостон ин кишоварзӣ буд. барои рушд ва пешрафти мадади кишоварзӣ саразмиён бештар аз олатҳои сангин истифода бурдаанд. як намунаи он ин аз санги ғармиҷ аст ки санги ғармиҷ мегӯянд ки дар замони хеш ҳамчун осиё вазифаи осиёро барои тайёр кардани орд аз зироатҳои ғавлонда истифода мебурданд. аз ин санг гандумро дар ҳамин паҳноӣ ҳамвор мекарданд ва ин санги ҳовасанг ки барои гандумро орд кардан табдил мекарданд. чӣ мекарданд инҳо? бо ҳамин усул орро тайёр мекарданд. вақте ки орд тайёр мешуд, бонувони саразм, шояд мардон ҳам ба ин кор ширкат меварзиданд, нони гарм дар рӯи анхи сангҳое ки нисбатан таъсири оташро доранду tasvonu гарм мешаванд, нонро ба болои ҳамин сангҳо мемонданд ва нон пухта тайёр мешуд дар болои дастархони саразмиёни Бостон. агар ҳамин табарчаро пайдо намекарданд, шояд ёдгорӣ кашф намегардид. зеро аксари ёдгориҳои бостоншиносӣ дар шакли бораҳо боқӣ мондаанд. аммо мавқеи ҷойгиршавии саразм ҳамвор буда, бо заминҳои гирду атроф дар як сатҳ мебошад. дар жарфҳои 2-2.5 метр 4 қабати маданӣ мавҷуд аст. дар ин ҷо биноҳо аз рӯи нақшаҳои ҳандасавӣ сохта шуданд. абдурауф разоқов 38 соли умрашро сарфи кофтуковҳои бостоншиносӣ дар саразм намудааст. аз ваҷоҳаташ пайдост ки ҳар пораи бозёфти ин шаҳраки қадима барои ин пажӯҳишгар арзиши бебаҳо дорад. ӯ сафолпораҳоро ҷамъоварӣ намуда, чангу хокашро дар либосаш тоза менамояд ва ҷониби мо рӯ оварда мегӯяд: ҳанӯз 5,500 сол пеш аҷдодони мо соҳиби маданияти шаҳрсозиву кишоварзӣ ва ҳунармандӣ буданд. дар воқеъ саразм мавзеъҳоеро дар худ дорад ки кас бо дидан дар ҳайрат мемонаду ба андеша меравад ки ин бозёфтҳо чӣ хусусият ва чӣ аҳамияте дошта бошанд. дар саразми қадим воқеан бозёфтҳое ҳаст ки бо диданаш кас дар ҳайрат меафтад. ана ҳамин ҷое ки шумо мебинед воқеан дохилаш аҷиб аст. ҳар гуна нақшу ҳар гуна чизҳоро дар худ дорад. албатта ки ин чӣ чиз ҳаст ва чӣ сарчашмае дорад ва шояд саразмиёни қадим ҷое нигоҳдории чизҳояшон буд ё ба ҳар ҳол барои мо норӯшан. ва мо давоми суҳбат, давоми наворбардорӣ аз ин минтақаи таърихӣ
барои шумо маълумоти кофӣ пайдо хоҳем кард ва дар хусуси инҷо хоҳем фаҳмид ки ин чи аст ва барои чӣ маҳз ҳамин гуна чизро дар инҷо сохтанд. Ва барои бостоншиносонам, барои он нафароне ки инҷо кор мекунанд, шояд ин яке аз бозёфтҳои нодир бошад ки инҳо пайдо кардаанд. чун ман воқеан ба зуракӣ инҷо ворид шуда будам, акнун баромадани онро фикр дорам ки чӣ гуна бароям воқеан аҷиб аст инҷо ва шояд аксари шумо бовар намекунед ки инҷо чӣ гуна аст. Ба ҳар ҳол дохилаш хеле бузург аст. Хуб, фикр мекунам ки як бозёфти нодир дар Саразм аст. дар ин ҳафриёд масалан се то хумдон пайдо карда шудааст. аз ин хотир масалан инҷо маълум аст ки масалан растаи кулолгарон будааст, яъне растае будааст ки кӯзагаро дар инҷо кӯзаҳо месохтанд. масалан яке аз хумдонҳои хеле хуб боқӣ мондааст ки аз ду қабат аз оташхона ва боло ҷои масалан пухтани сафо дорад, ду қабат аст, масалан пайдо карда шудааст аз тарафи абдурауф разоқов. масалан дар ин хумдон чӣ хел ки мебинед, масалан дар қисмати поён ҷои оташ аст, оташхонааш аст, дар боло ҷое дид яъне мӯричаҳо дорад, барое ки ҳамон гармӣ берун барад ва дар онҷо баъд сафолҳо гузошта мешуданд ва болош бо шакли гумбаз дошт, бо шакли гумбаз дошт, баъд ин мепухтанд сафолҳоро. ва чунин масалан ин барои давраи инъёлои дубилус хеле нодир аст. яъне аллакай 4000 сол пеш мардуми мо масалан хумдонҳои хеле хуб месохтанд ва дар онҷо зарфҳои зиёдеро мепухтанд. қисми зиёди зарфҳои шикаста, пораҳои шикаста дар назди ин хумдон пайдо карда шуд, мунаққаш ҳастанд. ҳатто нақш медоданд ба тариқи секунҷа, чоркунҷа ва алома салиб, яъне чилпо ҳам доранд. яъне нақшҳои гуногун медохтанд. устод, аз рӯи ин бозёфт маълум мегардад ки ҳунари кулолгарӣ дар инҷо аллакай дар давраи масалан энеолит дар ин минтақа пайдо шудааст. масалан барои чӣ Саразро мо ҳамчун маркази ташаккулёвии ҳунармандӣ мешиносем. чунин хумдони дуқабате ки дар қабати поёнаш дар шакли гумбаз сохта шудаасту барои афрохани оташ, дар қабати болош ки ҳам дар шакли гумбаз баста мешуд барои чиндани сафолҳо ва гарми аз поён дода мешуд бо 12 сӯрохе ки дар атрофи хумдон ҳаст. ба ҳамин гармиҳо аз рӯи гуфтаи мутахассисон то 800 градус селсия гарми сафол пухта мешуд. саразмиён бо риояи нозукиҳои касби кулолгарӣ сафолпазӣ мекарданд ки нишонаи ривоҷи ҳунармандӣ мебошад. ана дар инҷо оташ афрӯхта зарфҳои сохтаашонро мемонданд. ин хумдони зери осмони кушод мебошад. бозёфти хумдони мазкур собит менамояд ки дар Саразм ҳанӯз 5000 сол қабл санъати гумбатсозиро ба хубӣ балад буданд. то ин дам олимони соҳаи меъморӣ ба андешае буданд ки ин ҳунар дар замони Амир Темур пайдо шудааст. вале пас аз бозёфтҳои нодири Саразм собит шуд ки санъати меъморӣ умри тӯлонӣ дошта, дар гузашта низ онро анҷом медоданд. ёдгории Саразм бисёр нодир буда бо зоғнулу бел кофтани он қатъиян манъ аст. аз ин рӯ бостоншиносон ковишҳоро бо тешаву ҷоруб анҷом медиҳанд. мо ҳозир дар ин ҷо барои он талош дорем ки як тарафи деворро ёфтагем аз тарафи рост. ки шумо мебинед аз ин тарафаш маълум ки девор. дар тори девор сангҳое ки ҷойгир ҳаст монанди қабрҳои ҳамун давраи саразмиён аст. мо талош бар тарафи чапи деворнигор дорем ки ин тарафашам ёбем. ин бар рост бояд параллелни рост ба угли хонаи дигаре бирояд бояд. майда майда оҳиста оҳиста мекобем ки ягон чиеро назанем ки зарар набинад. мо барои ҳамун иро майда майда оҳиста оҳиста мекобем. сар аз соли 1977 то бадин сӯ ковишҳои бостоншиносӣ идома доранд. дар 19 минтақаи ёдгории пажӯҳишҳои бостонӣ ҷараён дорад.
феълан дар 5 мавзеъ ки болопӯш шудааст корҳои бостоншиносӣ идома дорад. то имрӯз дар ягон минтақаи мамнугоҳ пажӯҳишҳои бостоншиносӣ пурра анҷом наёфтаанд. тибқи оморҳо ҳамагӣ 10% ин мавзеъ кашф шудаасту бас. пас аз ҷашн ҳам кофтковҳо идома хоҳанд ёфт. аз соли 2011 инҷониб бо мутахассисони фаронса тадқиқоти геофизикӣ гузаронида шуда мушаххас гардид ки дар поёни замин девору пайроҳаҳои норӯшан мавҷуд мебошанд. бостоншиносони оянда бояд дар пажӯҳиш эҳтиёткор бошанд, зеро дар ин мавзеъ саҳифаҳои нокушодаи таърихи миллат зиёданд. пеш аз оғоз кардани сохтмони чунин биноҳои боҳашамат гурӯҳи меъмороне дар ҷомеаи саразмиёни бостон амал мекарданд ки пешакӣ сохти биноро таҳризӣ мекарданд. баъд ба сохтмони бино бо маслиҳат дар асоси нақшаи ягона шурӯъ мекарданд. гувоҳи ин гуфтаҳо дар он аст ки мана чизтар ки шумо дидед хиштое ки онҳо барои сохтмон истифода бурданд 4 таҳри баробар дорад. дар таркиби хиштҳо барои қавӣ гаштани он коҳи майда кардашуда илова карда шудааст. шояд чунин хиштҳоро танҳо тавонистанд ки дар қолибҳои чӯбин омода кунанд. баъди хушктондан вақте ки онҳо лой мекарданд дар вақташ 1 ҳафта вақтҳои зиёд ин лойро мепазониданд то ки намаки хок аз таркиби хишт шавад лой хорӣ шавад. аз ин хотир ҳамин хиштҳо то имрӯз боқӣ гузоштанд ки тарзи усули чиндани хиштҳо ба мисли имрӯза ки дар инҷо аён аст тарзи қулфу калид барои тоб овардан ба замин ларза ва аз болои хиштҳо ба тариқи андова ки беъназ тоҷикони мо гуландова мегӯянд хеле нафис зебо гуландова карда шудааст. то имрӯз ҳазорҳо намуди олатҳои гуногуни меҳнат, рӯзгор ва ороишӣ аз зери харобаҳои саразм пайдо шуданд ки баёнгари зиндагии аҷдодони мо дар асрҳои 6 ва 3 пеш аз милод мебошанд. тавассути олотҳои пайдошуда ки сангиву устухонӣ то лоҷувардию тиллоиро дар бар мегиранд, олимон шурӯъ аз шаклҳои меҳнат то муносибатҳои тиҷоратии саразмиёнро муайян намуданд. бозёфтҳои ороишӣ аз тиҷорати саразмиён шаҳодат медиҳад. ба унвони мисол ақиқ аз қароқурум ки имрӯз дар ҳудуди туркманистон ва фирӯза аз нишопуру фарғонаву лоҷувард аз бадахшон оварда шудаанд. инчунин устухонҳои пайдошудаи ин мамнугоҳ шаҳодати онро медиҳад ки саразмиён гӯшти моли то 1 соларо тановул мекардаанд. این معبد اب معلوم است که آنها می آمدن در نزدیک معبد اب رو زیارت میکردن و بعدا اینجا قربانی میکردن. من شکلی که میبینم مقدار زیادی استخوان‌هایی که در اینجا هست همه استخوان‌های گاو و گوسفند و بز هستند و معلوم است که اینجا مقدار خیلی زیاد و اون استخوان‌هایی که مثلا گوشتش رو استعمال میکردن استخوان‌ها رو حتما در همینجا مثلا باقی گذاشتن که یعنی حتی قریب 50-60 سانتی متر مثلا بلنده که استخوان‌ها هستند که و اینجا گذاشته شدن. این دلالت به اون میکند که حتما در نزد این دو معبد مثلا قربانیگاه هم موجود بوده. یعنی که قربانی در زمان همونها هم معمول و مشهور. قربانی معلوم مشهور بوده است. خب من میخواستم استاد درباره همین معبد اب کمی معلومات دید. چقدر بلندی دارد و چگونه پیدا کردین؟ معبد اب وقتی که مثلا از بالا وقتی که معلوم شد که چاه هست ما فکر کردیم که مثلا این پیش مثل بدراب میگن یعنی جایی که مثلا سوخته رو میپردون خاکستردان است. میگه وقتی که ما مثلا کم کم وارد شدن گرفتیم و معلوم شد که مثلا چخورش 27 متر است و در رفتی چوبه پیدا کرده شد. من مقدار سنگ‌های کلوخه و سنگ‌هایی که اینجا میبینید از داخل این بیرون کرده شد. این چنین چند تا ظرف‌های سفالی و باقی مونده‌های و پایکان و خنجری برنجی هم پیدا کرده شد از داخل اینکه پرتوفتن و معلوم شد که مثلا در همون زمانی که مثلا این چخور رو کافته بودن برای آب، چون وقتی ما 27 متر رفتیم از پایان آب پیدا شد.
яке аз бозёфтҳои нодири аз ин ҳафриёт пайдо шуда ҷасади маликаи сараз мебошад. доир ба ин масъала доктори илми таърих саидмурод бобомулоев ҳикоят намуд ки ин бозёфти абдуллоҷон исҳоқов мебошад. бино ба гуфти ӯ қабри малика соли 1983 кашф гардидааст. баъдан аз тарафи чеҳрашинос телман хоҷаев муайян карда шуд ки ин бону 23 сола буда, як фарзанд таваллуд карда қадаш 1 метру 65 сантиметро ташкил медодааст. اینجا حفریات چهارم است. سال 1983 از طرف عبدالله ایساقوف در برابر عبدالله ایساقوف در اینجا یک قبرستان پیدا کرده شده که اطراف قبرستان با سنگ دیوار کرده شده بود و در داخل این قبرستان یا نکروپول 7 تا قبر پیدا کرده شد که یکی از این قبرها با نام قبر ملکه سرز معروف است، به خاطر اون که همراه دیگر قبرها مثلا تنها همراه یک قبر چند تا مهره نقرگی بود و خلاص. همراه این خانم باشد زیاده از 3.5 کیلو از سنگ‌های گوناگون و فیروزه و لاجورد و عقیق مثلا مهره ساخته شدند. اینچنین در دستش 2 دستمانه داشت از قلسمه ماهی ساخته شده است که معلوم است که مثلا قلسمه ماهی از اقیانوس هند آورده شده است. اینچنین 49 تا مهره‌های طلایی پیدا کرده شده بود و اینچنین یک مجسمه گلی و آینه برنجی پیدا شده. همه این چیزها رو به نظر گرفته عبدالله جان ایساقوف پیشنهاد کردند که این ملکه سرزم است. از طرف قیافه‌شناس آنتروپولوگ تلمان خوجایف معین کرده شد که این زن به جسدی زن است و همراه زن تقریبا 23-24 ساله بوده است و یک نفر فرزند تولد کرده شده است. حالا مثلا این مرقد این زن در آثارخانه ملی باستانی تاجیکستان در شهر دوشنبه پورا برقرار کرده شده است تا که تماشابینان از اون توانند که دیدن کنند. малика барои он гуфтем ки ҳамроҳаш 49 муҳраи тиллоӣ ва бештар аз 4.5 кило сангҳои лоҷуварду ақиқ, инчунин ҳайкалчаи гилӣ ва як оинаи биринҷӣ дафн шуда буд. ҳамаи ин далели он аст ки ин бону дар ҷамъият нуфузи баланд доштааст. азбаски давраи модаршоҳӣ буд, аз ин хотир малика гуфтаанд. дар осорхонаи мо ёдгориҳои аз ҳама нодире ки аз бошишгоҳи сараз бозёшудагӣ буданд ба давраи асри биринҷӣ тааллуқ дорад. қиматтарин нигораи тарихе ки аз бошишгоҳи саразм пайдо карданд ин маликаи сараз мебошад ки бо ҳамроҳи зару зевар хеле ки ина пайдо карданд муҳраҳои қиматбаҳо ва 49 дона муҳраи тиллоӣ ҳамроҳи ин малика пайдо карданд. ва ин матое ки дар болои ин ходи малика партофта шудага буд, ин сангҳои қиматбаҳо мисли лоҷувар, бирюза, ақиқ тамоми амон маторо оро медоданд. ходи маликаи сараз ба таври ҳалқашакл гӯронда шудагӣ будааст. дар ҳамон давра одамро ба ҳамин намуд мегӯрониданд. ва дар дасташ бошад як дастмона ҳаст ки дастмонаш аз садаф тайёр карда шуда. зару зевар ва матое ки худи малика дошт, ин аз ҳамон шаҳодат медиҳад ки ин ҳамон ҳунару завқи одамои давраи қадими саразми бостонӣ буд. ҳамчунин дар саразм якчанд ибодатгоҳ низ пайдо шудааст ки аз оину мазҳаби сокинони он шаҳодат медиҳад. дар маркази фарши толори ибодатхонаҳо оташдонҳои чоркунҷа ва доирашакл ки дар марказашон чуқурӣ на чандон амиқ барои барафрӯхтани оташ мавҷуд аст ёфт шудаанд. иморати васеҳӣ ки ба мардуми сараз дар давраҳои 1034 қарор дошт кушодем ва аниқ шуд ки дар байни ин иморат як оташкадии калоне пайдо кардем ки ин хизмат мекард ба мардуми сараз, ҳамчун ибодат мекарданд ва дар умқи даври он оташро меафрӯхтанд ва як нафаре ҳамавақт ба оташ нигоҳбонӣ мекард. ва ин дар сараз чанд намуд оташкадо пайдо карданд ки ин яке аз онҳо даврашакл аст ва чоркунҷашаклаш ҳам пайдо карда шудааст. ҳозир ин ҳафриёт давом дорад. мо мехоҳем ин васеҳ кунем ва
иморатҳое ки дар ин ҷо сохта шуданд аниқ кунанд ки мардум барои чӣ фарқият доштанд ки иморатҳои калону бузург месохтанд дар маркази шаҳрак ва мардуми оддӣ деҳқон ё чорводор дар беруни шаҳр дар дуртар бо иморатҳои майда майда аз инҳо фарқ доранд. бозёфтҳои саразм баёнгари онанд ки маҳз гузаштагони мо ба пайдоиши шаҳрсозию меъморӣ, ҳунармандӣ ва кишоварзӣ замина гузоштаанд. биноҳои монументалӣ, кӯчаҳои сангфаршшуда, нобаробарии молу мулкӣ ба табақаҳои гуногуни иҷтимоӣ ҷудошавии ҷомеа, ба соҳаҳо тақсимшавии меҳнат чун кишоварзӣ, чорводорӣ, кулолгарӣ, маъданҷӯиву маъдангудозӣ, заршӯиву заргарӣ, бофандагӣ, чарбгарӣ, коркарди чӯб, сангтарошӣ ки дар саразм ба мушоҳида мерасанд, аз рукнҳои хоси маданияти шаҳрдорӣ ва шаҳрсозии осиёӣ мебошанд. албатта ёдгории саразм аз дигар ёдгориҳое ки имрӯз дар давраи омӯзиш ҳастанд фарқ мекунанд. ин ба ёдгории саразм тамаддуни шаҳрсозиву ҳунармандию кишоварзӣ хос аст бештар, яъне нахуст тамаддун аст ин ҷо ва асосан ёдгории мо дар чӣ мегӯянд дастовардҳои илмию бостоншиносиаш асосан шаҳр аст, яъне дар ҷояш аст. шаҳре ки онро мо тарҳашро пайдо кардем, ин аз тамаддуни шаҳрсозии саразмиён дарак медиҳад. саразмиён ба манотиқи атрофу акноф робитаи тиҷоратию фарҳангӣ низ доштанд. баъдан суғзамин ба яке аз марказҳои роҳи абрешим табдил ёфт ки нумӯи он аз саразми панҷакент сарчашма мегирад. пайдо гардидани лоҷуварди бадахшон, ақиқи қайроқум, фирӯзаи хоразму фарғона, зарфҳои мунаққаши хоси балуҷистону сиистони хуросонзамин дар ҳафриёти саразм ба ин гувоҳанд. ин ҳафриёти панҷум аст. аз соли 1983 сар карда аз тарафи банда ҳафторӣ карда шуда буд. масалан дар ин ҷо масалан дар натиҷа яке аз маъбади сохтаи оташ офтоб пайдо шуд. бубинед мисли давраи офтоб масалан мудаввар аст ва ин мисли нурҳои офтоб ҳастанд. ба ин хотир мо бо номи маъбади маталан офтоб, барое ки дар қадим масалан инсонҳои нахустин масалан офтобу моҳтобро оташу заминро парастиш мекарданд, ба хотире ки манбаи ҳаёт буданд. ҳамасола зимни ҳафриёти ёдгорӣ бозёфтҳои моддии назаррасе ба даст меояд ки гиреҳкушои ин ё он муаммоҳои сарбастаи таърихи ниёгони мо мегарданд. маврид ба зикр аст ки баробари анҷоми корҳои бостоншиносӣ ин ҷо ба як макони сайру саёҳат табдил ёфтаву таваҷҷӯҳи ҳазорон нафарро ба сӯи худ мекашад ки пайваста аз ин макони таърихӣ боздид менамоянд. инчунин ин ҷо барои хонандагону омӯзгорон, донишҷӯёну бостоншиносони ҷавон маркази омӯзиш мебошад. танҳо дар ин росто ҳар нафари ватандӯстро мебояд ки ба қадри ин ҳама заҳмату талошҳо бирасад. шаҳраки саразм ҷойгоҳи сайр асту тамошо. пайваста ба ин шаҳраки зебоманзар бисёр нафарон барои тамошо меоянд ва аз аҳамияти ин шаҳраки таърихӣ барои худ маънӣ мегиранд. ва албатта бояд бигуфт ки пайваста мактабҳои шаҳри панҷакент, донишгоҳҳое ки дар ҳудуди шаҳри панҷакент амал мекунанд, фаъолият мебаранд, донишҷӯён ташриф меоранд ва барои худ ғизои маънавӣ мегиранд ва роҳбаландоне ки дар ин шаҳрак мутасаддӣ шуданд барои онҳо аҳамияти таърихии шаҳраки саразмро меомӯзонанд. ин ҷо мушоҳида мешавад ки танҳо ҷавонону хонандагону донишҷӯёни ҳамин минтақаи шаҳри панҷакент ба ин ҷо ташриф меоранд. пас моро зарур аст ки дигар шаҳру навоҳӣ ба ин чиз таваҷҷӯҳ кунад ва донишҷӯёну хонандагони макотибҳои дигар минтақаҳои Тоҷикистон ба ин ҷо биёянд ва аз наздик бибинанд, зеро беҳуда намегӯянд шунидан кай бувад монанди дидан.
дар асл калимаи саразм худ маъниву тобишҳои зиёд дораду онро саргаҳи замин унвон карданд ки беҳуда нест. чун саразм ёдгорӣ беназир дар тамоми қаламрави осиёи марказӣ мебошад. навобаста аз мавсимҳои сол дар ин ҷо ҳафриёд дар фасли гармо ҳам дар фасли сармо ҳам аллакай идома дорад. Дар фасли гармо бевосита дар ҳафриёдҳо, дар фасли сармо аллакай барои омода кардани дастовардҳои илмӣ сарҷамъ кардан дар шакли китобҳо ё монографияҳо мақолаҳо аллакай корҳо бевосита идома дорад. боиси ифтихор аст ки дар паёми навбатии худ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳифзу нигоҳдории ёдгориҳои таърихии миллатро ҳамчун ҷузъи таркибии сарнавишти миллати кӯҳанбунёд арзёбӣ намуда, онро қарзи ҳар як тоҷик дар назди таърих ва наслҳои оянда донистаанд. воқеан ҳам дар шароити ҷаҳонишавӣ яке аз вазифаҳои асосии ҳар як давлат ҳифзи асолати миллӣ, забон, фарҳанг, аз ҷумла ёдгории таърихӣ мебошад ва ин муҳтаво дар Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон низ муқаррар шудааст. маҳз бо ҳамин сабаб саразм ки яке аз нахустин ёдгориҳои давраи ориёӣ ва намунаи беҳамтои ин тамаддун дар суғд мебошад, бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 сентябри соли 2000 ҳамчун маркази ташаккулёбии фарҳанги кишоварзӣ, ҳунармандӣ ва шаҳрсозии тоҷикон мамнугоҳи таърихӣ бостоншиносӣ эълон гардид. баъдан бо дастгирӣ ва супориши бевоситаи пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таи солҳои 2004 ва 2008 5 иншооти ёдгорӣ бо маблағи 1.3 млн сомонӣ болопӯш ва атрофи он бо панҷарадевор иҳота карда шуд ва ҳангоми ташрифи худ пешвои муаззами миллат ба саразми бостонии солҳои 2003 ва 2005 ба ин шаҳри қадима чунин баҳо доданд: саразм хазинаи тиллоии таърихи халқи тоҷик мебошад. We read about it on the internet. дар бораи саразми қадим мо аз сомонаи интернетӣ маълумот пайдо кардем. орзу доштам то онро аз наздик тамошо кунам. саразми Тоҷикистон мавзеъе мебошад ки ман дар тӯли ҳаётам амсоли он дар ягон ҷои дигар вонахӯрдам. тамошои саразм бароям рӯҳияи тозае бахшид. ҳарчанд дар бештари аз шаҳрҳои дигар чун шаҳри Ош, Тошканд ва Лондон будам, чунин ёдгории беназир ва табиати зеборо вонахӯрдам. ман ин мавзеъро into Kyrgyzstan and then we will fly back from Tashkent back to London. ин иқдоми нек ва хиратмандонаи пешвои миллат ҳар яки моро водор менамояд ки аз тамаддуне ки ҳанӯз дар ҳазорсолаи 4 ва 3 қабл аз мелод саразмиёни бостон ба мо тоҷикон мерос гузоштаанд, баҳра бардорӣ намуда дар ҳазорсолаи 3 мелодӣ аз пайи боло бурдани эътибору нуфузи иқтисодию фарҳангии Тоҷикистон дар миқёси ҷаҳон бошем. аҳамияти муҳими саразмро ба назар гирифта, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2020-ро соли ҷашнгирии саразми бостонӣ, ҳамчун маркази ташаккули тамаддуни кишоварзӣ, ҳунармандӣ ва шаҳрсозии тоҷикон эълон намуданд ки ин боз як нишонаи бузурги арҷгузорӣ ба арзишҳои таърихии миллати кӯҳанбунёди тоҷик мебошад. мамнугоҳи таърихиву бостоншиносии саразм ганҷинаи миллии мероси халқи тоҷик мебошад. 31 июли соли 2010 ёдгории саразм дар сессияи 34-уми ЮНЕСКО ки дар Бразилия баргузор гардид, ба феҳристи мероси фарҳанги умуми башарӣ шомил гашт. пешвои муаззами миллат доимо таъкид медоранд ки дар замони ҷаҳонишавӣ он миллати ҳуввияти хешро поянда нигоҳ дошта метавонад ки афроди он дар рӯҳияи худшиносиву меҳанпарастӣ тарбия ёфта дар ҳифзи арзишҳои миллӣ саҳмгузор бошанд.